سلام علیکم подписчикои азизи мо. Ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем ба шабакаи молбозори Мосчо. Омадед Сайди Қурбонро ба ҳар яке шумо табрику таҳният гуфта дар хонадони шумо файзу баракат, тинҷу амониро орзу мандем. Навори навбати имрӯзаи мо 34 сар қушқур барраҳои фурӯшӣ. 33 сараш як дуруш, яъне ки як эманд, якташ дига эмай. Касе гирад, худо хоҳад барака меёбад. Як нарх аксия мекунем ба хотири подписчикои азиз. нархш мегӯем, чунки мардум сар аз нархаш интерес мекунад. Моло ҳамаш андар якдигар фурӯхта мешавад. 1 дон, 5 дон, 10 дон, 15 фурӯхта намешавад. касе ки ҳамаша мегирад, марҳамат. нарху навошон бошад андар якдигар 2450 сомонӣ муомила дорад. ё ки муомила карда медиҳем, ё ин ки дастсаф карда медиҳем. марҳамат кунед, шансро аз даст надиҳед, харидорӣ кунед. моло ҳамаш молои сортавоянд. худи ҳамин рӯз дастафка аст тарафҳои душанбе. бо баъди ид мешавад, худо хоҳад. рӯзи панҷшанбе дастафка аст, бо ҳамин рӯз дастафка аст. марҳамат кунед, шансро аз даст надиҳед. шумо муҳим нест ки шумо дар куҷо ҳастед барои мо. душанбе ҳастми, ғарм ҳастми, кӯлоб ҳастми, дига шаҳру ноё барои мо муҳим нест. фақат як занги телефонӣ заказ мекунед, иншоалло савдо мекунед, мегиред, залоқша мепартед. насиб карда бошад, роҳӣ мекунем. бо амри Парвардигор худо хоҳад рафта ба манзилҳои шумо соғ саломат мерасад иншоалло. ин буд дӯсто маълумот оид ба 34 сар қушқур баррои фурӯшӣ. 4 моҳа, 5 моҳа, пешаш мумкин 6 моҳ шуда бошад. худо нигаҳбон то наворҳои оянда сарбаланду саодатманду хонобод бошед.